салом тамошобинони гиромӣ, чун ҳамешагӣ дар ин вақту соат манзури шумост барномаи навбатии Фарзин. Мавзӯи имрӯзаи дарси мо дуруст баҳо додани ивазкунии муҳраҳо дар бозии шоҳмот мебошад. мехоҳам пеш аз дарси имрӯзаро шурӯъ кардан дарси гузаштаро каме ёдовар шавем. Мавзӯи гузаштаи мо дар бораи арзиши муҳраҳои шоҳмот буд. мавзӯи гузаштаро каме ба шумо шарҳ медиҳам. дар бозии шоҳмот муҳраи Фарзин чӣ тавре қайд карда гузашта буде, муҳраи пурзуртарин дар бозӣ ба ҳисоб меравад. пас аз муҳраи Фарзин аз ҷиҳати қувва муҳраи рух меистад. яъне ки бачаҳои азиз, ҳар дуи ин муҳраҳо дар бозии шоҳмот муҳраҳои вазнин номида мешавад, аз сабабе ки муҳраи Фарзин дорои 9 қувва мебошад. муҳраи рух бошад дорои 5 қувва мебошад. пас аз ҳар дуи ин муҳраҳо муҳраи асп ва муҳраи фил меистад, ки ҳар дуи инро дар бозии шоҳмот муҳраҳои сабук меноманд. муҳраи асп ва муҳраи фил дорои 3 қувва мебошад. яъне аз муҳраи Фарзин ва муҳраи рух дида қимати ҳар дуи ин камтар аст. пас аз ҳар дуи ин муҳраҳо муҳраи пиёда дорои 1 қувва мебошад. ҳаминро дар хотир нигоҳ доштан лозим аст ки ченаки ҳамаи ин муҳраҳо, яъне ки арзиши ҳамаи ин муҳраҳоро бо муҳраи пиёда мо чен мекунем дар бозии шоҳмот. акнун мегузарем ба дарси имрӯза. дарси имрӯзаи мо дуруст баҳо додани ивазкунии муҳраҳо дар бозии шоҳмот мебошад. дар дарси имрӯза чӣ тавр дуруст иваз кардани муҳраҳоро ба шумо хоҳем фаҳмонд. ҳар як шоҳмотбоз бояд дар рафти бозӣ дарк кунад ки дар кадом ҳолат кадом муҳраро бояд иваз кунад ки ба манфиати ӯ бошад. аллакай мо дар бораи арзиши муҳраҳо маълумоти пурра дорем. шуморо мебояд ки арзиши муҳраҳоро муқоиса карда баъд хулоса бароред. акнун мегузарем ба таври амалӣ. бояд дар хотир дошт ки муҳраи Фарзин, яъне ки бо фарзини сиёҳо метавонем онро мо иваз кунем дар рафти бозӣ. муҳраи Фарзинро мо метавонем дар рафти бозӣ бо муҳраи фарзини сиёҳо иваз кунем. Фарзинро наметавонем бо муҳраи рух ё муҳраи асп ё муҳраи фил иваз кунем, аз сабабе ки қувваи онҳо нисбати қувваи муҳраи Фарзин сустаранд. аз ҳамин сабаб моро лозим меояд ки танҳо бо муҳраи Фарзин ё ин ки агар мо дар рафти бозӣ хоҳем ки муҳраи Фарзинро иваз кунем бо дигар муҳраҳо, метавонем масалан бо 2 то муҳраи рух метавонем онро иваз кунем. агар мо дар рафти бозӣ хоҳем ки муҳраи Фарзинро бо дигар муҳраҳо иваз кунем, метавонем масалан бо 2 то муҳраи рух метавонем иваз кунем ё ин ки метавонем бо 3 муҳра, бо 3 муҳраи сабук, яъне ки бо аспу ва филҳо метавонем иваз кунем. бачаҳои азиз, акнун муҳраи рухро дида мебароем. мо қайд карда будем ки муҳраи рух дорои 5 қувва аст. агар муҳраи рухро мо бо муҳраи асп ва ё ин ки муҳраи фил агар иваз кунем, ба мо манфиат намерасад. аз ҳамин сабаб мо наметавонем муҳраи рухро бо муҳраи асп иваз кунем. дар он ҳолат ба манфиати мо мешавад. дар ҳолате ки мо муҳраи рухро бо ивази ҳар дуи ин муҳраҳои сабук иваз карда метавонем. муҳраҳои асп ва филро бошад мо наметавонем бо муҳраи пиёда иваз кунем, аз сабабе ки муҳраи пиёда дорои 1 қувва ва муҳраи асп ва фил бошад дорои 3 қувва. аз ҳамин сабаб мо наметавонем бо муҳраи пиёда иваз кунем. ба ҷои муҳраи асп ва ё фил мо бояд яку якбора бо 3 пиёда иваз карда онро гирем. яъне ки ба ҷои муҳраи асп ва фил мо дар бозӣ яку якбора 3 муҳраи пиёдаро дар бозӣ ворид сохта метавонем. акнун якчанд ҳолатҳои рафти бозиро мебинем ки дар кадом ҳолат кадом муҳраҳоро мо иваз карда метавонем ки ба манфиати мо бошад. айни ҳол муҳраи рух ва филро мегирем аз тахтаи шоҳмот. чӣ тавре ки дида истодаем, дар ин ҷо сафедҳо
якто рух доранд ва дорои се пиёда мебошад. сиёҳо бошад, дорои ду муҳраи сабук ва дорои ду пиёда аст. дар ҳамин ҳолат яъне сиёҳо дорои ду муҳраи сабуканд, яъне ҳардуи ин дар якҷоягӣ 6 қувваро ташкил медиҳад. айни ҳол чӣ тавре ки мо дида истодаем, рухи сафедҳо ҳуҷум карда истодааст ба аспе ки дар хонаи D6 истодааст. мо наметавонем дар инҷо муҳраи аспро зада гирем, аз сабабе ки агар ки мо муҳраро зада гирем, дар инҷо фил метавонад рухи моро зада гирад. чӣ тавре ки дида истодаем, бартарӣ аз сиёҳо мешавад. аз ҳамин сабаб мо наметавонем рухи худро беҳуда қурбон кунем. агар мо рухро бо асп иваз кунем, бартарӣ ба мо мешавад. аз ҳамин сабаб мо наметавонем ки рухи мо дорои 5 қувва аст, аспи инҳоро зада гирем. айни ҳол ду ҳолати дигарро дар ин тахтаҳо дида мебароем. чӣ тавре ки дар ин тахта дида истодаем, дар инҷо бозӣ баробар аст. айни ҳол фили сафедҳо ҳуҷум карда истодааст ба рухе ки дар хонаи E5 истодааст. мо метавонем рухи сиёҳоро бо ана ҳамин тарз зада гирем. фили сиёҳо фили сафедҳоро зада мегиранд. дар инҷо бозӣ ба манфиати сафедо аст, аз сабабе ки мо фили худро ки дорои 3 қувва буд бо рухи 5 қувва иваз кардем, яъне ки манфиат ба фоидаи сафедо шуд, яъне ки дар инҷо бадтарӣ ба фоидаи сафедо шуд. акнун ҳолати дигарро мебинем. чӣ тавре ки дар инҷо дида истодаем, асп аз хонаи C3 буда ҳуҷум карда истодааст ба рухе ки дар хонаи D5 қарор дорад ва мо метавонем бо ана ҳамин тарз рухро зада гирему вазъияти худро беҳтар созем. бачаҳои азиз, ёдовар мешавем ки барномаи фарзин аст тариқи телевизиони Баҳористон манзури шумо. агар ҳолатҳои дигарро дидан хоҳед, пас моро тарк насозед. чӣ тавре ки дида истодаем, дар инҷо оварда шудааст ки табдилдиҳӣ оё ба манфиати сафедо ҳаст ё на. чӣ тавре ки дар тахтаи якум дида истодаем, аспи сафедҳо айни ҳол ҳуҷум карда истодааст ба аспе ки дар хонаи B5 ҷойгир аст. дар инҷо мо метавонем аспро зада гирем, яъне ки дар бозии шоҳмот як чизи дигарро қайд кардан лозим аст ки дар бозии шоҳмот задан ин маҷбурӣ нест, бо хоҳиши бозингар. агар бозингар хоҳад мезанад, нахоҳад намезанад. дар инҷо агар мо аспро зада гирем, фили сиёҳо моро метавонад бо ана ҳамин тарз зада гирад, яъне ки дар инҷо ҳардуи инҳо дорои 3 қувваӣ мебошад. аз ҳамин рӯ қувваҳо баробар мешавад. акнун менигарем ба тахтаи дуюм. дар инҷо аспи сафедҳо айни ҳол ҳуҷум карда истодааст ба филе ки дар хонаи B5 истодааст, яъне ки муҳраи фил ва муҳраи асп дорои 3 қувваиянд. метавонад бо хоҳиши бозингар ин муҳраро, яъне ки муҳраи филро зада гирад ва айни ҳол ҳуҷум карда истодааст муҳраи рух метавонад бо ана ҳамин тарз зада аспро гирад. чӣ тавре ки дар тахтаи сеюм дида истодаем, дар инҷо бозӣ мусовӣ аст, яъне ки бозӣ баробар аст. айни ҳол дар инҷо ҳуҷум карда истодааст филе ки дар хонаи D5 ҷойгир аст. бо хоҳиши бозингар метавонад инро занад, метавонад боқӣ гузорад. агар ки бачаҳои азиз мо фили сиёҳоро зада гирем, он таҳти ҳимояи ду муҳраи сиёҳ истодааст, яъне ки метавонад бо хоҳиши бозингар бо асп зада гирад, метавонад бо муҳраи рух зада гирад, яъне ки метавонем бо яке аз ин муҳраҳо муҳраи филро зада гирем. акнун ҳолатеро мебинем ки каме мураккаб аст. дар тахтаи якум чӣ тавре ки дида истодаем, бачаҳои азиз, фарзини сафедҳо ҳуҷум карда истодааст ба рухе ки дар хонаи D8 ҷойгир аст, яъне ки бо хоҳиши бозингар агар хоҳад мезанад, агар нахоҳад на. яъне ки мо наметавонем фарзини худро ба рухи сиёҳо қурбон кунем, аз сабабе ки фарзин дорои 9 қувва ва рух дорои 5 қувва мебошад. яъне ки чӣ тавре қайд карда будем, фарзин дар бозии шоҳмот аз ҳама муҳраи пурзуртарин ба ҳисоб меравад. аз ҳамин сабаб наметавонем бо рух онро иваз кунем. агар ки мо муҳраи рухро зада гирем, пас сиёҳо фарзине ки дар бозӣ муҳраи пурзуртарин ба ҳисоб меравад зада мегирад ва мо метавонем ки ба боғ дучор шавем.
акнун ҳолати дигарро дида мебароем. Чӣ тавре ки дида истодаем, дар инҷо рух ҳуҷум карда истодааст ба аспе ки дар хонаи C7 қарор дорад ва филе ки дар хонаи B6 дида истодаем, ҳимоя карда истодааст аспе ки дар хонаи C7 бударо. Аз ҳамин сабаб мо наметавонем бо муҳраи рух аспи сиёҳоро зада гирем, аз сабабе ки фили сиёҳо метавонад рухи моро зада гирад. Аз ҳамин сабаб задани асп ба манфиати мо нест. акнун ҳолати дигарро мебинем. дар инҷо чӣ тавре ки дида истодаем, бартарӣ аз сафедо аст. яъне ки метавонанд сафедо ҳуҷум карда истодаанд бо муҳраи фил ва муҳраи асп пиёдае ки дар хонаи Е6 бударо метавонад бо яке аз ин муҳраҳо муҳраи Е6ро зада гирад. агар ки бачаҳои азиз мо пиёдаи Е6 бударо зада гирем, онҳо метавонанд бо муҳраи рух фили моро зада гиранд ва мо метавонем бо асп рухи сиёҳоро зада гирем. пас онҳо аспи моро бо шоҳ зада мегирад. яъне ки дар инҷо чӣ тавре ки ман қайд карда гузашта будам, ҳар дуи ин яъне муҳраҳои сабук дар якҷоягӣ 6 қувваро ташкил медиҳад ва мо қайд кардем ки муҳраи рух дорои 5 қувва ва пиёда бошад дорои 1 қувва. яъне дар инҷо қувваҳо баробар мешаванд ва мо метавонем ки ҳар дуи ин муҳраҳоро бо ҳар дуи ин муҳраҳо иваз кунем. дар ин ҳолати боқимонда чӣ тавре ки мо дида истодаем, бартарӣ аз сафедо аст, аз сабабе ки сафедҳо дорои 3 пиёда ва сиёҳҳо бошад дорои 2 пиёда. яъне ки аз инҷо маълум мешавад ки сафедҳо аз сиёҳҳо дида 1 қувва зиёдтаранд. бачаҳои азиз, чӣ тавре ки дар инҷо дида истодаем, бозӣ мусовӣ аст, яъне ки бозӣ баробар аст. ҳар дуи тарафҳо қувваҳояшон як аст. дар инҷо чӣ тавре ки мебинем, рухи сафедҳо айни ҳол ҳуҷум карда истодааст ба аспе ки дар хонаи D7 истодааст. фили сафедҳо бошад аз хонаи C6 ҳимоя карда истодааст аспи дар хонаи D7 бударо. яъне ки дар инҷо мо метавонем бо рухи худ муҳраи аспро бо ана ҳамин табз зада гирем. фили сиёҳо рухи сафедҳоро зада мегиранд ва мо рухи дигари худро гирифта фили сиёҳоро зада мегирем. яъне ки бачаҳои азиз, дар инҷо мо аз даст додем рухи худро ки дорои 5 қувва буд. бар ивази рух мо 2 муҳраи сабуки сиёҳҳоро зада гирифтем. яъне ки дар якҷоягӣ ҳар дуи ин муҳраҳо 6 қувваро ташкил медиҳад. манфиат ба фоидаи сафедҳо шуд. бо ҳамин барномаи навбатии фарзин ба анҷом мерасад. агар суоле доред, метавонем бо ин рақамҳо муроҷиат намоед. хайр тамошобинони азиз, то барномаҳои оянда бо шабакаи мо бимонед.